Бародар, салом алейкум. Бисёр одамо ҳайрон шид, ки ҳамин чема партам. И бачаҳо бисёр бадахшонда мешавад. И мисол ака чиста бадахшониам ванҷ, мисол дарвозу язгулон, ино тупуст мегам да. Ана и бародаро миҷоз и мақсад гармай. Ана баъд чида хубиш, ки мисол дадри чормағз, ҳамин калорияи бисёр калорияи хуб дорад. И мисол килош ҳози бачаҳо фруктеся мисол 30 сом, 20 сом, 25 сом, ами хеле действительно мисол чизи хубае. Ана я бор чашида бине бисёр ами шаҳриҳо намедонанд ай чиза. Ана нимша хурдем. Бародаро мисол бозоро намине кӯшиш кине бихарем, хеле хубиш мефаҳмед. Бисёр одамо медонанд, я хелеш бо намедонанд, хайна дар борашон мегуфтам. Ина бародаро ҳамин чиза бихарен, миҷоз гармай, фоида дора, мардинагӣ да, бисёр чизда да. Вақте гарм боша, мисол бисёр чизда фоида дора, и хидаш ҳамин калорияш мағзи чағзиш бисёрай. Мисол донагӣ дора у. В общем, хай яке харидори, аки ман маҷбур то намекунам, бисёр як тама партофтам, ана бисёр одам присеси ки чие, чие санга, чие кӯлоха, чие, барои гуфтумтон ки ҳамин хел чиз. Ободу сарбаланду хона бо обод бошед.